хуш, салом алейкум бародарон ва хоҳарони гироми қадри дур аз ватан. хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз дар бораи Мегафон Лайф барои Тоҷикистон занг задан барои шумо маълумот медиҳам. хуш дӯстони азиз, имрӯз дар бораи Мегафон Лайф гап мезанем. хеле ки гуфтем, Мегафон Лайф ба мисли NGN аст. NGN бисёри шумо истифода мебурданд ва бисёр ҳам бо нархи хуб буд ва бо сифати баланд. Мегафон Лайф аз ширкати Мегафон Тоҷикистон дар Play Market барои мо ба мисли NGN як программа тайёр кардан ва метавонем бо ин программа ба Тоҷикистон занг занем. чӣ хел Мегафон Лайфро истифода мебаред? Мегафон Лайфро вақте ки дар телефонҳои худ ки гирифтед, медароед дар он ҷо се забон аст: тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ. шумо кадомашро интихоб кунед, хоҳ забони русӣ ва хоҳ забони тоҷикӣ ва англисӣ, кадомаш барои шумо осонтар бошад. аз Тоҷикистон сим-карта мегиред ва бо он кас чат мекунед, яъне SMS мекунед ки вақте ки шумо номерро гирифтед ва ба номер ба Мегафон Лайф ки дохил кардед, ба нафаре ки ҳамин сим-картаро истифода мебарад, ба он кас код меравад. ба шумо кодро равон мекунад, шумо мегиред, кодро менависед, тамом, ҳамин қадар. баъд чӣ дорад Мегафон Лайф? Мегафон Лайф чат дорад ва видеозвонок дорад. чат сообщение шумо медонед ва метавонед ки ба видеозвонок суҳбат кунед. Мегафон Лайф ба Мегафон Лайф ройгон аст, яъне бесплатна. чӣ хел мешавад ин? мисол дар Тоҷикистон дар куҷое ки бошад, ду Мегафон Лайф бошад дар телефон, мисол якташ дар дасти ман, якташ дар Тоҷикистон. метавонем ки видеозвонок қатӣ суҳбат кунем ё ин ки оддӣ суҳбат кунем. ва ҳозир мегзарем ба пардохти ин Мегафон Лайф чӣ қадар мегирад ва чӣ қадар ба дигар шабакаҳо мегирад. барои суҳбат мекунем. мисол Мегафон Лайфе ки мо истифода мекунем, ба Тоҷикистон занг мезанем ба сим-картаи Мегафон бо арзиши 6 дирам аз шумо пул мегирад. ва ба дигар сим-картҳо, мисол Вавилон бошад, Тисел ва Билайн, 20 дирам мегирад. назар ба NGN бисёр ҳам гарон аст, яъне қимат аст. аз ҳеҷ чиз хуб аст бародарон, метавонед ки истифода баред ва ба падару модаратон занг занед. программаи осон аст, метавонед ки озодона истифода баред. ва саволҳо бошад, ҳатман дар Instagram aliakbar.tj нависед, ҳамаи саволотонро ҷавоб медиҳам. агар ки Instagram надошта бошед, дар комментария нависед, ҳамаи комментариҳои шуморо ман мехонам ва қадр мекунам. худо хоста бошад, ягон мушкилӣ намешавад. интизор мешавем шояд ки NGN кушода шавад ва ба ҳамаи муҳоҷирон як хабари дигар медиҳем. интизор шавен. хуш бинандагони азиз, ин буд як навори дигар ба поён расид. видеоро метавонед ки тақсим кунед, яъне поделитса кунед ба дигарон ки шояд надонанд. дар видео лайк монед ки дигарон ҳам тамошо кунанд ва дар канал обуна шавед. то наворҳои дигар, худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад.